ассалому алайкум ба ҳама бародаро ба ҳама тамошобинони канали мошин савдо. дӯстони азиз, як бор хуш омаден. имрӯза навборда 8 мошини фурӯшӣ дорем аз шаҳру ноҳияҳои кишвар ки пешкаш шумо мегардонем. мошинҳои хубанд, нархҳои дастрасанд. боваридорум бародар, мошини дилхоҳ тамиёвӣ. нархҳои имрӯзаи мо сар мешавад аз 8000 сомон. фақат бародар навбора то охира тамошо кунед, лайк зора фаромӯш накун. бародаро ки якум бор дар канали мо меҳмонанд, ҳатман обуна шавен. ва дӯстоне ки мошини фурӯшӣ замин хона доранд ва мехоҳанд ки ҳар чиз зудтар ба фурӯш гузоранд ва намедонанд ки дар киҷо ба реклама гузоранд, марҳамат бародари азиз, канали мошин савдо тайёра ҳама намуди рекламаи шуморо қабул кунад. дар ами рақамҳо WhatsApp имо ҳастаи мо дар равон кунед ва мо боша дар навбари оянда пешкаши шахсони харидор мекунем. раҳмат барои дастгиротон, барои лайкотон. зинда бошед ки дар ҳар як навбора моро дастгирӣ мекунед ва фикротон ҳатман дар зери видео дар комментария нависен. гап аз зиёд намекунем, мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. курси имрӯза марҳамат дар рӯи экрани шумо меброяд. ҳама каса навбораи имрӯзаро бародаро сар мекунем. рафтем. салому алайкум тамошобино, акаҷоно, додарҷоно. мо метро Топлистан даем, навошгоҳи фурӯшӣ дорем. фирмини AirPods Pro, AirPods 2, AirPods 3 mini. дар бозор 2500 места, дар любой магазин. метавонед 1000 сомӣ заказ кунед, доставкаам дорем. бепулай доставкамон. ина ё 600 рубл. ина яко 100 рубл. обичниё 100 рубл. доставка дорем тамоми ҷо. инаҳа фирмини наушникамон гаранти дорам. телефонам заряд метад. тройко дорем баъд 700 рубли. безлимитни гарантиш қатӣ. сух буд пултона возврат мекунем. навбори имрӯзаро бародарои азиз сар мекунем. мо аз Mercedes Benz C-класс ки соли барори 1994 солай. объем мотор боша 1.8 литрай. сӯзишворӣ боша бензини газ, коробка механика. мошина гуфта дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора соҳибаш. моторуш простоя, документош 100%. гази евро 4 задага, камбудӣ нест, фақат мешини ҳаиш мекунӣ, фурӯхта мешавад. маълумоти иловагӣ нестай бародаро, мошина қарор доштан шад дар ки ҷо нависондагӣ нестай соҳибаш. 43000 сомон нарх гузориш кардаи соҳибаш. мошина харидор аниқ боша гуфта марҳамат занг занем, биёен ай пеш бо муомила мекунем, савдо дора. барои маълумоти иловагиро ба даст овардан шахсони харидор метавонед ба рақамҳои дар рӯи экранда муроҷиат кунед ва маълумоти иловагиро худи соҳиби мошин дарёфт кунед. Daewoo Nexia бародаро соли барори 1996 солай. объем мотор боша 1.6 литрай. сӯзишворӣ боша бензини газ, коробка механика. мошин дар ҳолати хуби кори қарор дора гуфтаи соҳибаш, гази бензин кор мекунад, фурӯхта мешавад фавран. маълумоти иловагӣ нестай бародаро, мошина ниҳол дар ноҳияи Варзоб қарор дора, дар деҳаи Чорбоғ. нархша 22000 сомон бародарои азиз, соҳибаш мошина нархгузорӣ карда ва харидор аниқ боша гуфта марҳамат занг занен, биёен ай пеш муомила мекунем, бо арзон мешавад. марҳамат шахсони харидор барои маълумоти иловагиро ба даст овардан ба рақамҳои дар рӯи экранда муроҷиат кунед ва маълумоти иловагиро худи соҳиби мошин дарёфт кунед. дар ами рақамҳо WhatsApp ҳам ҳаст, метавонед ба тариқи WhatsApp ҳам муроҷиат кунед. Opel Vectra B бародаро соли барори 2002 солай. объем мотор боша 1.8 литрай. сӯзишворӣ боша бензини газ, коробка механика. ҳолати мошин хубай гуфта, таъинровка 10 моҳидия ҳастай, 1 сола ҳуҷҷат дора, 4 дискаи престиж дора, дискои пешнаша гуфта падарка метум. консонер кор мекунад, печкаш ранги кимра гуфта, ҳама ҷош губкават кардага, оинаош пулқати баланд мешавад, мултирул дора, рулуш ричаг дора, паста баланд мешавад, гази евро 4 задага, срочна фурӯхта мешавад. маълумоти бештар нест. мошина ин ҳол дар шаҳри Душанбе бародаро 60000 сомон нархгузорӣ кардаи соҳибаш. мошина ва харидор аниқ боша гуфта марҳамат занг занем, биёен ай пеш муомила мекунем, савдо мешавад. мошин арлишӣ нест, фақат фурӯхта мешавад. марҳамат шахсони харидор барои маълумоти иловагӣ рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. WhatsApp ҳам ҳаст, метавонед дар ами рақамҳо ба тариқи WhatsApp ҳам муроҷиат кунед. мошини навбати аз бародаро ВАЗ 2109 соли барори 1991 сол, кузофи хэтчбек, объем мотор боша 1.5, сӯзишворӣ боша бензини газай, коробкаш механика. мошин задагӣ пӯстагӣ надора гуфтаи соҳибаш, капоти пеш краска мегӯяд тамом. ҳамаи ҷош хубай дига, то 20.08.2023 ҳуҷҷат дора мошин, ягон дард надора, фурӯхта мешавад. магнитофони сонӣ, калонкои харпиза задагӣ мегуфта, чехол, полик ҳамаш навай.
ماشین این حال در شهر دوشنبه برادرو 8000 سومون نرخ گذاری کرده صاحبش ماشینا خریدار این قشفته مرحمت زنگ زنیم بیاین پیش معامله میکنیم با سودا میشوه مرحمت شخصانی خریدار برای معلومات ایلاوگی رقم صاحب ماشین در روی اکران شما زنگ زنین واتساپ هم هست همین رقمو با طریق واتساپ هم میتونین مراجعه کنین دایو نکسیا برادرو سالی برادرش 95 سال نویسندگی حسابش ابیو موتور باشه 8 لیتر سوزشواری باشه بنزین گاز коробка механика мотор ага 816 зефира гуфта задагим ша коробкаш аз зефира 4 баллони нав дора машин гуфта нав воздухай фавран фурохта мешава маълумоти бештар нависондагӣ несай бародаро машина ин ҳол дар ноҳияи восия қарор дора 18000 сомон нархгузорӣ карда ҳисобаш машина харидор анин қошоктаи марҳамат занг занен биён пеш муомила мекунем бо савдо мешава марҳамат бародарои мошинхар барои маълумоти иловагиро ба даст овардан ба рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед ва маълумоти пурра ва аниқтараи худи соҳиби мошин дарёфт кунед мошини фурӯшии боркаш дорем бародаро хундаяй соли барориш 2010 солай ҳолаташ хубай камбудӣ надорад фақат харидорӣ мекунӣ бародаро айқафҳои зиндагӣ мешавӣ таги 3 тонн бора мебардора мошин 140000 сомон нарх гузориш карда соҳибаш мошина харидор аниқ бошафта биён пеш бо гап мезанем муомила дора савдо мешава дар шаҳри бохтарай бародаро шахсони харидор марҳамат рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо ватсап ҳам ҳастай метавонед ба тариқи ватсап ҳам занг занен ва маълумоти иловагираи худи соҳиби мошин дарёфт кунед Opel Astra F бародаро соли барориш 1997 солай абиё мотор боша 1.6 литрай кузофи универсал сӯзишворӣ боша бензини газ коробка механикай мотор 1.6 простой нав мотор кардагӣ муфтай соҳибаш масалан намехӯра дар гапам ҷавоб мегӯм консонер дора 4 баллони нав дора хадавоиш 100%. амортизаторои қафро гуфтай ду пружина кардагим барои боркашӣ тайёрай мошин даруниш 100% нашод газхӯрӣ бензинхӯриш қоидави мақсад камудӣ нест хадавои ҳама чиз созай фақат як краска мега тамом пусидагӣ надора ҳуҷҷатош тамом шудага мақсади фурӯхтан гуфтай мегӯм як астраҷӣ бигирам ба ҳамин хотир мефурӯшам ша мошина ин ҳол дар ноҳияи вахш бародаро қарор дора 27000 сомон нархгузорӣ кардаи соҳибаш мошина ва харидор аниқ боша гуфтай марҳамат занг занем биён пеш муомила мекунем савдо мешава марҳамат шахсони харидор рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо ватсап ҳам ҳастаи ҳамин рақамҳо занг занед ва маълумоти иловагираи худи соҳиби мошин дарёфт кунед нархи беҳтаринаш кадай марҳамат занг занед мошинаи даст натен дайво нексия бародаро соли барориш 1996 солай ҳавё мотор боша 1.6 литрай сӯзишворӣ боша бензини холӣ коробка механикай мошин документош будшага дар ҳолати хуби кори қарор дора баллонош 80% фавран фурӯхта мешава маълумоти бештар нависондагӣ нестай бародаро мошина ин ҳол дар ноҳияи данғара қарор дора 13000 сомон нархгузорӣ кардаи бародаро соҳибаш мошина харидор аниқ боша гуфтай марҳамат занг занем биён пеш муомила мекунем бо савдо мешава барои маълумоти иловагиро ба даст овардан шахсони харидор метавонед ба рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед ва маълумоти иловагираи худи соҳиби мошин дарёфт кунед ватсап ҳастаи ҳамин рақамҳо метавонед ба тариқи ватсап ҳам муроҷиат кунед ва дӯстони азиз дар ҳамин ҷо имрӯза эълонҳои мо ба анҷом мерасад раҳмат ки навора то охира тамошо кардем зинда бошен дастгирии моро фаромӯш накунем бародаро мо наворҳои нав ба нав ҳарчи зудтар пешкаши шумо мегардонем то навори оянда дар ҳар ки ҷой бошен худтонро эҳтиёт кунед худованд нигаҳбони ҳар яке мо шумо бошад хайр